Келин, келин. Лабай, очаҷон. Як чой дам кара биёр. Хуб шудааст. Биё, келин. Марҳамат, очаҷон. Келин. Лабай. Раҳмати калон, келин. Одам чоя дам кард, чоя се бор мегардонад. Ба хотири чӣ? Ба хотири он ки ранги чой хушрӯ тайёр шавад. Келин. Лабай. Ин чои дам кардагит на гарми гарм, на хунуки хунук. Охи, одам вақте чоя дам кард, аввал як бор чойника ба оби гарм мечайқона, мепартояд, ки даруни чойник тар ки боша, хунук ки боша, чои дам кардагит хунук меша, келин. Бар ранги чой иқа баланд андохтӣ. Ранги чои хе баланди бад андохтан лозим не, келин. Одамое ҳастанд, ки ранги чоя паст менӯшанд. Келин. Бахшиш, очаҷон, ислоҳ мешавам. Дар либосшӯӣ, дар шиштан, дар ҳама кори ман гам мезанам. Ягон кори ман маъқул нашуд, маъқул нашуда хушромадам. Охи, ҳамо чой дам кардан чие, ки дар бораи ҳамо чой дам кунӣ ҳам гам мезанам. Хушдоманӣ як бало шуд. Шӯӣ буда? Келин, о келин. Лабай, очаҷон. Инҷо биё, келин. Шумо ин либосҳоя шушта тоза каред? Ҳо, шуштам, очаҷон. Чӣ хел шуштан, ки доғи либос нарафта? Ина бин, ина дар куҷо қоқ кардӣ, ки бӯи нам карсуда? Келин, пага ҳамин либоса шавҳари ту мепӯша. Барои анам хе безеб шуштагит ҷангу ҷанҷол меша. Охи, ба айбай, нахо либоса ҳами хел шӯянд. Охи, либоса диди, ки доғаш монда, я чӣ меандозӣ, ки доғша равона, ё ба даст мешаки, ки рава. Охи, ин айбай. Ҳозир мешӯям. Ма. Дар ҳама кори ман кор дорам. Инҷара тоза кун, унҷара тоза кун, ин хел кун, о хел кун. Кор аз ягон кори ман розӣ нестам. Ҳар рӯз либосҳои ранг ба ранг мепӯшам, рӯймолҳои қимат, куртаҳои хушрӯ, ранги арӯз карда худшона мегарданд дар хона. Ман бошам, чӣ коре ки кунам, розӣ нестам. Ҳама корро мекунам, хӯрок мепазам, либос мешӯям, либос дарзмол мекунам, ягон корам розӣ нестам. Хонаи беғурбати очам намонад. Охи, наф дидам, ки хушдомада ҳама кори келин кордор мешудааст. Чойдамкунида кордор мешавам, хона руфтанда, ҳама кори ман. кун, он кора кун. Безор шудам. Ассалому алайкум, занак. Салом. Занак, тайёрӣ мебинем, сар либос мекунем, ягон ҷо раҳкием, як бор гап намезанем. Хонаи очам мерам. Чӣ ба як бор гап назадем, ки мо хонаи модар мерем? Модарам ягон сухан накард, ягон гап нагуфт. Не, худам меравам. Ман нафаҳмидам. Хонаи оча танҳо мерай? Ман дарак надорам, бе иҷозати ман, ҳа? Чӣ гапай? Дар хона ягон камбудия, ягон мушкилия, ки либосота ҷамъ карда хонатон рафтеста? Медонед чӣ, мардак, аз рӯзе ки ман келин шудам, ин хона омадам, намедонам, ҳар коре ки мекунам ба таби дили очатон нест. Ҳамин очаи шумо мара нағз надидан, нағз надидан. Ман меравам, бигзор ҳамон кас духтари мехостаи худшона келин карда биёранд. Да ҳама кори ман эрод мегиранд, беҳуда ба беҳуда ҷанг мекунанд, ягон корам маъқулашон нест. Та дилам зад, наметавонам. Э, занаки сода, э, занаки сода, медонӣ, агар модари ман тура маъқул намекард, агар модари ман тура интихоб намекард, агар ту дар модари ман маъқул намебудӣ, ҳеҷ вақт модари ман қадамша дар хонаи шумо намемонд, ҳеҷ вақт модари ман хонаи шумо хостгорӣ намерафт. Мефаҳмӣ? Модари ман 100% тура маъқул кардагиай, ранги анаму хоҳарову апаҳои худам медонад. Фаҳмидесай? Занак, барои як камбудии тура дар ӯ гап задан, барои як камбудии тура ислоҳ кардану фаҳмондану ёд додан, ки оянда ба фоидаи тай модар қаҳр мекунӣ, тай зиндагит рӯ мегардонӣ. Ту барои камтарак камбудӣ, ки ба фоидаи худай, зиндагита пароканда мекунӣ, падару модарта сархам мекунӣ, акаву додарта сархам мекунӣ. Ту медонӣ, ки ин зиндагиай, зиндагӣ ҳазор мушкилӣ дорад, ҳазор пастӣ дорад, ҳоли ҳама чи ай пешай. Ту медонӣ, ки мумкин ҳазорон мушкилӣ қати мо рӯбарӯ шем, лекин ин маънои ӯро надорад, ки мо барои камтарак камбудӣ зиндагиамонро пароканда кунем, ҷудо бишем. Зиндагӣ сабр мехоҳад, таҳаммул мехоҳад, меҳнат мехоҳад, ҳаракат мехоҳад. Баъд хушбахт мешем, баъд ба мақсаду ба мароми худмон мерасем. Я фаромӯш накард. Медонӣ, занак, вақте хоҳарои ман шавҳар кардагӣ набуданд, апои ман шавҳар кардагӣ набуданд, ман модарам ҳамеша сарзаниш мекард: ин корро ёд бигирем, ин корро бифаҳмем, ин корро бидонем. Ина имрӯз ки метавонанд, мефаҳманд, медонанд, дар зиндагӣ дар хонаи шавҳаршон азоб намекашанд. Мақсади модари ман ҳамиае, ки ту дар зиндагӣ оянда азоб накашӣ. Фаҳмидӣ? Ба ҳамин хотир ман тура фаҳмондам, фикр кар, андеша кар, баъд хулоса бро. Баъд либосота ҷамъ кун, хонатон бира. Хеле ай пеши худат зуд хулоса набро. Ассалому алайкум. Салому алайкум. Келин, тинҷӣ? Тинҷӣ, очаҷон. Келин, як савол. Вақте дар хона ми очат будӣ, оча ҷанг мекард? Ҳо, ҷанг мекарданд. Мезад? Ҳо, хай, агар асабӣ мекардам, гуфтаҳошонро иҷро намекардам, мезадам. Вақти кору бороша намекардӣ, аз гуфтаҳош берун мебуромадӣ, хонаи тоза намерофтӣ, хӯрока ҳалол намепухтӣ, ҷанг мекард, мезада? Аз ин бармеояд, ки оча туя дӯст намедошта. Не, очаҷон, шумо чиҳо мегӯед? Он кас очаам ҳастанд, маро дӯст медоранд ва ба фоидаи худам мегуфтанд, ки то дар зиндагӣ азоб накашам. Чизе мегуфтанд барои худам, барои ояндаи худам мегуфтанд. Не, он кас маро сахт дӯст медоранд. Вай кас очаат буд. Вай кас ки очаат бошад, ман Хуштоман ном дорам. Фаҳмидӣ? Ман Хуштоман ном дорам барои ту. Вақте ки ту ҳам кору бори хоная натонистӣ, манам ҷанг мекунам. Вақти хӯрок пухта натонистӣ, манам ҷанг мекунам. Ба хотири чӣ? Ба хотири фоидаи ту. Фаҳмидӣ? Ба хотири ту. Пагоҳ ту ҳам хуштоман мешавӣ. Корҳое ки ман кардам, ту ҳам ба фарзандонат такрор мекунӣ. Фаҳмидӣ? Вай ки оча бошад, ман хуштоман. Манам хушбахтии туям мехоҳам, манам ободии туям мехоҳам. Шарт нест барои як чизи хурдакак зиндагита вайрон кунӣ. Барои як чизе ки дар зиндагӣ барои ту зарар не, барои ту фоида мебиёрад, ту зиндагита вайрон кунӣ, баромада равӣ. Ана куртае ки барои ту маъқул буд, ман харидам. Раҳмат, очаҷон, бахшид. Ҳа, ногуфта намонад. Вай модар бошад, ман хуштоман. Хуштоманам модар шуда метавонад. Дар канал подписаться кунед, дар навор як дона лайк гузоред ва дар комментария давом нависед.